ассалому алайкум дӯстони азизам, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. имрӯза влогро оғоз мекунам дӯстонам. чанд рӯз буд ки дар канали мо влог набуд, ба хонамон камтар меҳмон будак. имрӯз меҳмонҳои моям рафтанд ва аз ҳамин сабаб ман видео бисёр съёмка намекардам ва хостам ки имрӯз камтарак видео кунам барои шумо. ҳозир ман дар инҷа хамир гирифтаам, мехоҳам барои бегоҳ камтарак чебурешки тайёр кунам бо гӯшт. бо ман бошад дӯстони азизам. ҳозир ман хамирама шӯридам, мемонам ки дам гирад камтар дар насалабуша. дӯстони азизам, дар инҷа ман камтарак фарш тайёр кардам. мисол пиёз, кати гӯшт майда карда гирифтам. дар инҷа ҳамаи хамир моям хела истод. ҳозир акнун мо мегирем, кулача мекунему, баъд мепазем чебурекомонам. ҳозир акнун мо мебурем, кулача мекунем хамирмонам. камтар орд кардам ки начаспад гуфта. кулача кардам. ҳозир акнун болошона мепӯшонам ки камтар дига истанд, камтараки дига дам гиранд. полотенцакати мепӯшонам. дӯстони азиз, хамирчакҳои моям камтарак дам гирифтанд. акнун ҳозир дар дарунаш начинкаша мекунему. ҳозир аввал тунук мекунем, баъд начинкаша мемонему, мепазем шона. камтарак истодам. ман хамираш дар як дона тухм андохтам, об, намак, орд. ба фикри ман ки ҳама медонанд хамири осонак. ман тунук мекунам каталкакати. ҳозир дар инҷа дӯстони азизам ман равғана мондам ки камтарак гарм шавад равған. ҳозир ки равған ки гарм шуд, баъд чебурекомона меандозем дар ҳамин равған, мепазем. бояд равғани мо гармак бошад.
духтаро, чебурекҳои маям тайёр шуд. Ин ба гӯшт. Ҳозир намиқаи дигар зуволаи ман мондагиай. Дар инҷа картошка мондам ки дар аввал ҷӯшад. Инуша ба вай мекунам, ба картошка мекунам ки ваям нарасид, фаршам нарасид. Ина инуш тайёр шуд. Ҳозир бояд инуша пазам. Ҳозир мая то картошкам ҷӯшидана, то пухтан вайро чида нашад. Инҷа ман мехоҳам ки камтарак зирабой кунам. Айтёрка, намихали помидоркати. Помидора мегирам, айтёрка мегзаронам, баъд дарунашда чеснок, намак, занҷабил агар бошад меандозам, набошад паприка ҳаст, қоқаки занҷабили қоқ. Амхали меандозам, зирабой ба маза мешавад, ба самбуса ё ин ки ба ҳамихали пирашки, чебурек. Мо амхел чиз нағз мебинем, мехӯрем. Ҳозир акнун ман ина мегзаронам айтёрка. Шумоям ҳамихел мекунед дӯстони азизам. Агар ки зирабой набошад, ҳамихел тест тайёр аст. Ҳамихел помидора мегирӣ, дарав айтёрка мегузаронӣ, дарав мегирӣ, вай мекунӣ, зирабой мекунӣ. Бениҳоят ба маза мебиёяд. Касоне ки намедонад, марҳамат як бор попробит кунед, ба шумо ҳам махул мешавад. Ина духтаро, зирабои маям тайёр шуд. Бинед чӣ хел осон тайёр аст. Ҳамихел айтёрка мегузаронӣ. Бо дарунашда ман камтар зелен реза мекунам, меандозам. Агар укроп бошад, укроп меандозам. Дар инҷа ман гашниш андохтам, тамом. Намак, камтарак паприка, тамом. Зирабои мо тайёр шуд. Вақте ки ман ягон чи тайёр мекунам, ҳама вақт ҳамин хел посуда мебурояд дӯстонам. Ай шуморам ҳамин хел мебуромада бошад. Ҳозир мо кани як бор попробит кунем, ҷай тоза шавад. Дӯстони азизам, ана ужини моям тайёр шуд. Ман ҳамихел стол накриват кардам. Акнун шаварамаш дорам ки хона биёянд. Ина ин чебурекҳое ки мебинед тайёр кардам. Бинед чӣ хели омадан. Инаш бошад ба гӯшт тайёр кардагим. Он хамирчакҳое ки монда буданд, картошка кати, ина иноша тайёр кардам. ҳозир акнун мо шишта ужин мекунем. Ба мо иштиёи таом дӯстонам. Блоги имрӯзаро та инҷо ба анҷом мерасонам. Ба ҳамаи шумо хай. خدا نگهبانتان باشد دوستانی عزیزم. بیایید شما همراه ما ужин کنیم دوستانم.